Нашри навбатии барномаи иттилоотии «Пайғом» аз телевизиони Симои шаҳри Панҷакент манзуратон аст. Ассалому алайкум. Раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба ҷамоати деҳоти Муғиён сафари корӣ анҷом дод. Мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши нахустини барнома. Бо супориши муовини аввали раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода, муовини аввали раиси вилоят Суҳайли Қурбонзода зимни сафари корӣ аз шаҳри Панҷакент ҳамроҳ бо раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Диён Ангишт Тоҷикистон, ки ба истеҳсоли ангишт дар кони Моғиёни ҳудуди ҷамоати деҳоти Моғиён машғул аст, дида намуд. Иттилоъ дода шуд, ки дар ин ҷо насби хатти истеҳсолӣ бо комбайнҳои ангиштканӣ, хатти интиқоли ангишт, мошини борбардор, пойгоҳи барқӣ ва дигар таҷҳизот аз Ҷумҳурии Халқии Хитой ворид карда шудааст, идома дорад. Пас аз насби таҷҳизот истеҳсоли ангишт назар ба имрӯз ба маротиб зиёд гардида, наздик ба 100 000 тонна расонида мешавад. Ангишти истеҳсолшуда дар дохили шаҳр фурӯхта, тибқи шартнома ба хориҷи мамлакат низ содирот карда хоҳад шуд. Дар кони ангишти Заврон, ки ҳанӯз дар оғози асри бист ба коркарди он шурӯъ карда буданд, гуфта шуд, ки ҳоло ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Дарё 2015 ба кушодани қабатҳои захираи ангишт машғул буда, рӯзҳои наздик ин ҷо истеҳсоли маҳсулот шурӯъ карда мешавад. Зимни боздид аз рафти фаъолият ва таҷҳизонидани коргоҳи истеҳсоли оҳак, ки дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Шинг барои эҳтиёҷоти истеҳсолии корхонаи муштараки Зарафшон бунёд шудааст, барои зиёд намудани истеҳсоли маҳсулот ва риояи меъёрҳои экологӣ ба масъулини он дастур дода шуд. Муовини аввали раиси вилояти Суғд Суҳайли Қурбонзода ва раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ зимни шиносоӣ бо рафти мунфаршкунии кӯчаҳои маҳаллаи нави деҳаи Ғусари ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ ба ташаббускорони ин иқдом, фаъолону сокинони деҳа изҳори сипос намуданд. Тавре иттилоъ дода шуд, дар деҳаи Ғӯсар дар масофаи 3 километр мунфаршкунии роҳи маҳаллаи нав, ки ба шоҳроҳи Панҷакент Айнӣ мепайвандад, идома дорад. Муовини аввали раиси вилояти Суғд Суҳайли Қурбонзода зимни сафари корӣ дар шаҳру деҳоти Панҷакент бо раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода аз заминҳои канории деҳаи Ғӯсар, ки чанде қабл бо иштироки раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода барои беҳдошти ҳолати мелиоративии он хатти нави обёрӣ мавриди истифода қарор дода шуд, боздид намуд. Гуфта шуд, ки иншооти мазкур бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар доираи лоиҳаи идоракунии ҳамгироишудаи захираҳои табиӣ барои рушди одилона ва устувор дар водии Зарафшон амалӣ шуда, хатти оби полезӣ бо қубурҳои қутрашон 400 миллиметр аз пойгоҳи обкашии Дупула кашида шудааст, ки масофаи он 4200 метрро ташкил медиҳад ва тавассути он 246 гектар заминҳои кишоварзии деҳаи Ғӯсар бо оби полезӣ таъмин карда мешаванд. Дар суҳбат ба кишоварзон, саҳмдорон ва сокинони деҳа ҷиҳати обёрӣ ва бунёди боғуток омода намудани заминҳо дастур дода шуд. Гузориши Сабрина Акрамова ва Шаҳбоз Қурбонов. Дар шаҳри Панҷакент барои рушди ҳунармандӣ тадбирҳои амалӣ андешида шуда, айни ҳол дар шаҳр беш аз 1140 нафар ба 76 намуди ҳунармандӣ машғул ҳастанд. Идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома. Гулшанои Норова, сокини деҳаи Артучи ҷамоати деҳоти Рӯдакии шаҳри Панҷакентро аксарияти сокинони ҷамоат ва берун аз он мешиносанду ба ҳунараш баҳои баланд медиҳанд. Шояд мақолҳои шахси чилҳунар ва ё аз ҳар ангушташ ҳунар мерезадро маҳз барои чунин бонувон гуфтанд, зеро нақши дастони ин зан ҷози арӯсии бисёре аз навхонадоронро ором медиҳад. Гулшаное, ки худ дар оилаи ҳунарманд ба дунё омадааст, нозукиҳои касби худро дар оила аз синни хурдӣ аз худ намуда, дар навбати худ ҳамаи онҳоро ба фарзандонаш омӯзондааст. Бо ворид гардидан ба айвони онҳо кас нақши ҳунарҳои қадимаи миллиро аз ҳар гӯшаи хона дида метавонад. метавонад. Воқеан, ҳунар сармояи гаронарзише мебошад, ки онро бо ягон дороӣ, симу зар ва сарват баробар кардан номумкин аст. Ҳунар инсонро бузургиву шаҳомат бахшида, ӯро болидарӯ мегардонад. Қаҳрамони мо Гулшаной Норова бо ҳунари худ зиндагиро ҳусни зебо бахшидааст ва фарзандонро низ дар ин рӯҳия тарбия намудааст. Фахр мекунам, ки падари омӯзгор ва модари ҳунарманд дорам. Падарам дар ҳамин деҳоти дурдаст моро бурда ба шаҳр вазифаи омӯзгориро сазовор донистанд ва модари худам ҳунарҳои худашонро аз рӯзе, ки ман худамро мешиносам, ба ман, ба хоҳаронам омӯзонданд. Мехоҳам, ки фарзандҳои моам ҳамин ҳунарҳоро давом диҳанд. Шавҳари ӯ Лутфулло Бобоев гарчанде вазифаи пурифтихори омӯзгориро бар дӯш дошта, ба таълиму тарбияи насли наврас машғул бошад ҳам, дар як гӯшаи деҳа боғ бунёд намуда, дар истифодаи мақсадноки замин ҳиссагузор аст. Умуман, оилаи онҳо яке аз оилаҳои намунавӣ буда, ҳамаи фарзандонашон дар баробари омӯхтани касбҳои гуногун дорои маълумоти олӣ низ мебошанд. Абдуҳалим Тиллоев аз дигар ҳунармандони шаҳри Панҷакент аст, ки ба ҳунари ошпазии худ дар чойхонаи Устошароф 25 сол боз фаъолият намуда истодааст. Оши палов хӯроки миллии тоҷикӣ ба шумор рафта, яке аз таомҳои асосӣ дар тӯю маъракаҳо ба ҳисоб меравад. Гуфтан зарур аст, ки оши палов як навъи хӯроки анъанавиест, ки дар байни мардуми тоҷик маҳбубияти зиёд дорад. Аз ин рӯ онро шоҳи таомҳо низ меноманд. Ман Тиллоев Абдуҳалим, мана он 25 сол боз ҳамин кора, ҳунара омӯхтагӣ. Ман инҷо чойхона Устошароф кор мекунем. Устошароф ин падарон мешан. Мо мана зерба кардем, агар ки ягон саат пас зерба пазад, ба биринҷа меандозем. Аввал равған, гӯшт, пиёз, бана зарҷом, сабз зарҷоме. Оши палав аз масолаҳои муқаррарие чун сабзӣ, биринҷ, гӯшт, равған, пиёз ва бо иловаи обу намак пухта мешавад. Дар тӯли асрҳо байни мардуми тоҷик навъҳои зиёди оши палав ба вуҷуд омадаанд, ки дар маҷмӯъ беш аз 200 навъ мешаванд. Дар шаҳри Панҷакент низ ҳунармандони зиёде ба ошпазӣ машғул буда, ин анъанаи аҷдодиро давом дода истодаанд. Хусусан дар чойхонаи Устошароф дар шаҳри Панҷакент нӯҳ деги гуногунҳаҷм мавҷуд мебошад ва дар ҳар кадоми онҳо танҳо оши палав бо намудҳои гуногун ва бо завқу хоҳиши мизоҷон, ки пештар фармоиш медиҳанд, омода карда мешаванд. Яъне мизоҷон танҳо барои истеъмол намудани оши палов ба ин чойхона меоянд. Гуфтан зарур аст, ки дар баробари ҳунармандони зиёд, ки бо маҳорати хоса ошпазӣ мекунанд, дар тамоми минтақаҳои Тоҷикистон ва дар ҳар хонадон оши паловро бо тарзҳои гуногун омода менамоянд. Маҳз ҳамин таваҷҷӯҳ аст, ки соли 2016 дар ҷаласаи байнидавлатии созмони ҷаҳонии ЮНЕСКО оши палови тоҷикӣ ҳамчун мероси фарҳангии ғайримоддии башарӣ шинохта шуд. Акнун меросбарони ин фарҳанги ғайримоддии ҷаҳонӣ, оши палов, минбаъд низ дар ҳарчи бештар муаррифӣ ва баландтар гардондани мақоми он муваззаф мебошанд ва ҳамин гуна кӯшишҳои зиёде ҳам ба назар мерасанд. Ба муносибати 126-солагии фаъоли ҷамъиятиву сиёсии асри бистум, зодаи шаҳри Панҷакент Чинор Имомов дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 117-уми деҳаи Зебони ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан ҷамъомад баргузор гардид. Бо ибтикори Ҳизби Коммунисти Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бахшида ба 126-солагии яке аз чеҳраҳои намоён, фидокорони ватан, фаъоли ҷамъиятию сиёсии қарни бистум Чинор Имомов ҷамъомад доир гардид. Меҳмононро хонандагон бо гулҳои тару тоза ва шеърҳо пешвоз гирифтанд. Хуш омадед, хуш омадед, хуш омадед! Чинор Имомов, ки зодаи шаҳри Панҷакент мебошад, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 117-уми деҳаи Зебони ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасанро ба номи ӯ гузоштанд. Аз ҳамин лиҳоз ҷамъомад дар ин ҷо баргузор гардид. Ҷамъомад бо суруди миллӣ оғоз ёфта, баъдан намояндаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр Шириншоҳ Нуруллоев, раиси Ҳизби Коммунисти Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Қурбонова, намояндаи шӯъбаи маориф Парвина Мирзоева ва дигарон аз хизматҳои шоёни Чинор Имомов ҳарф заданд. Зикр гардид, ки ҳарчанд Чинор Имомов умри кӯтоҳ дидааст, вале баҳри ҳимояи модарватан, барои осудагии мардум корҳои бузургеро ба анҷом расонидааст. Абулқосим Лоҳутӣ, Садриддин Айнӣ, Раҳим Ҳошим ва даҳҳо дигар адибон Чинор Имомовро яке аз симоҳои фаъол ва намоёни ҷумҳурӣ иззату эҳтиром мекарданд. Маърузичиён изҳор доштанд, ки зиндагӣ ва кору пайкори ин шахсияти сиёсии кишвар, ки номаш дар саҳифаҳои таърих ва сарчашмаҳои дигар ҳамвора дар канори номи фарзандони дигари ба номи тоҷик, мисли қаҳрамонони Ҷумҳурии Тоҷикистон Шириншоҳ Шоҳтемур ва Нусратулло Махсум қарор дорад, ки саросар ибратомӯз ва омӯхтанӣ мебошад. Чинор Имомов мисли дигар дӯстдорони ватан бо душманони миллат истодагарӣ кард ва нагузошт, то миллати тоҷикро нест кунанд. Солҳои 1922-1923 асри гузашта Чинор Имомов ҳамроҳи Шириншоҳ Шоҳтемур бисёр ҷаҳду талош мекард, то ки дар Туркистон мактабҳои тоҷикӣ ташкил ёбанд ва ба забони тоҷикӣ китобҳои дарсиву рӯзномаҳо нашр шаванд. Ҳатто моҳи декабри соли 1923 ба унвони Кумитаи Марказии Ҳизби Коммунистии Туркистон нома навишта талаб карданд, ки бо забони тоҷикӣ рӯзномае таъсис дода шавад, ва чунин ҳам шуд. Бо саъю талоши онҳо рӯзномаи «Овози тоҷик» нашр шуд. Чинор Имомов дар ҳама ҳолат манфиати миллату давлатро аз манофеи шахсӣ боло меҳисобид. Чинор Имомов солҳои 1928-1930 дар Университети коммунистии Ленинград таҳсил мекард ва баъди таҳсил узви бюрои Кумитаи Марказии Ҳизби Коммунистии Тоҷикистон интихоб гардида, дар вазифаҳои комиссари халқии маориф, тандурустӣ ва адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон садоқатмандона кор мекард. Дар ташкили ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон саҳми сазовор гузошта, зидди миллатчиён муборизаи беамон мебурд. Ранҷе басе кашидӣ, чун субҳ бардамидӣ, эй чеҳраи мунаввар дар роҳи қисмати мо. Ғамхори халқ будӣ, эй чеҳраи мунаввар, гулғунчаи шукуфон дар навбаҳори миллат. Бикардӣ қаҳрамониҳо барои миллати тоҷик, бифахрад Тоҷикистонат туро бо қаҳрамононат. Дареғо, сад дареғо, ба роҳи ҳақ шудӣ қурбон, ҳамон роҳе ки биспардӣ набуд осон, набуд осон. Зирои лавҳаи таърих номатро намеёбад, агарчи тундбод ояд дусад боре вазад тӯфон. Чинорам сол сабзидӣ, чинори мо, чинори мо, туи гулғунчаи сабзи баҳори мо, баҳори мо. Имрӯз яке аз пайвандони Чинор Имомов, Аъзамқул Шаропов, дар деҳаи Зебон зиндагӣ карда, давлати пирӣ мебинад. Ӯ барои ташкилкунандагон барои чунин ҷамъомади хотирмон ва қадр намудани Чинор Имомов изҳори сипос намуд. Ман таърихам, таърихи дунё, таърихи дунёи қадиму ҷадид, оне ки беҳаду ҳисоб ҳодисаву воқеаҳо, таҳаввулоту дигаргуниҳо, бунёдкориҳои пурдаҳшатро дидаму шунидаам. Дар тӯли ҳазорсолаҳои беохир он қадар дидаму шунидам, ки агар садияки онро ифшо кунам, боз ҳазорсолаҳои дигар лозим аст. Ман таърихам, таърихи башарият, вале аламдидаам аз худи аҳли башар. Бани башар бисёрҳо маро таҳриф намудаву ба нафъи тӯдае сиёҳамро сафеду сафедамро сиёҳ нишон додааст. Наандешидааст, ки ман таърихам. Дар интиҳо аз ҷониби хонандагон маҳфили адабию фарҳангӣ ташкил карда шуд. Муҳассилин доир ба ҳаёту фаъолият ва хизматҳои шоистаи фидокории ватан Чинор Имомов шеъру гуфторҳо қироат карданд. Каламаи деҳаи Зебон ба сифати ҷангалбон ба кор меояд. Нақл мекунад, ки ӯ марди сағирпарвар, хайрхоҳ ва раҳмдилу бохират буд. Ҳамеша мехост ва Бечорагону дармондагон кӯмаке расонда бошад. Ва ин бечора ҳамон Чинор Имонови хурдсол буд. Ӯ бо Очилдии хурдсол зуд унс гирифта, аспашро ба ӯ медод, то ҷое бурда бандад. Очилдӣ бошад, фақат он аспро ба дарахти чинор мебаст. Ин аст, ки лақаби Чинорро Волков ба ӯ сазовор донисту ҳамчун ном боқӣ монд. Саҳнаи аз рӯзгори Чинор Имонови хурдсол бо василаи Волков. Гузориши Муиниса Атамуллоева, Шаҳбоз Қурбонов аз деҳаи Зебони ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан. Идомаи барномаи иттилоотии «Пайғом». Бахшида ба 35-умин солгарди истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва 80-солагии Иди Ғалаба дар Ҷанги Бузурги Ватанӣ, дар Шӯрои собиқадарони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент озмуни «Беҳтарин осорхона дар муассисаҳои таълимӣ» ва «Беҳтарин осорхонаи иштирокчии Ҷанги Бузурги Ватанӣ» эълон карда шудааст. Тафсилоти бештар дар гузориши хабарнигорони мо. Таваҷҷӯҳ намоед. Раиси собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент Облоқул Ризоев ба назди аъзоёни комиссияи озмуни «Беҳтарин осорхонаи иштирокчии Ҷанги Бузурги Ватанӣ», инчунин осорхонаи беҳтарин дар муассисаҳои таълимии шаҳр, ки бахшида ба 80-солагии Ҷанги Бузурги Ватанӣ эълон шудааст, дастуру супоришҳои мушаххас гузошт. Дар ҷаласаи навбатии Шӯрои собиқадорони шаҳри Панҷакент, ки дар толори хурди мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр баргузор гардид. Дар ҷаласа ду масъала, аз ҷумла рафти корҳои омодагӣ ба 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва 80-солагии Ҷанги Бузурги Ватанӣ дар ташкилотҳои ибтидоии собиқадорони ҷангу меҳнат дар ҷамоати деҳоти Хурмӣ ва маҳаллаи сӯзангарони шаҳр, дуюм масъала бошад, рафти озмуни «Беҳтарин осорхона дар муассисаҳои таълимӣ», «Беҳтарин осорхонаи иштирокчии Ҷанги Бузурги Ватанӣ» мавриди баррасӣ ҳозирин қарор гирифт. Ҷаласаро раиси собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент Облоқул Ризоев ҳусни ифтитоҳ бахшида, таноби суханро ба муовини раиси собиқадорон Акмал Хуҷамов дод, ки ӯ аз рӯи масъалаи якум гузориш дод. Ташкилоти ибтидоии собиқи ҷанг меҳнати ҷамоат деҳот Хурмӣ баҳри амалӣ намудани қарори мазкур дар мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ бо собиқон мулоқот вохӯрӣ гузаронда, аҳамияти ғалабаи оламшумули армияи Иттиҳоди Шӯравиро дар байни хонандагон ва аҳолӣ ташвиқу тарғиб карда истоданд. Ҳамчунин бахшида ба ҷашни таърихӣ дар мактабҳои 31, 19, 46, 94 дарсҳои тарбиявӣ оиди ғалаба, Ҷанги Бузурги Ватанӣ ва саҳми тоҷикистониён ва дар тормор намудани хоб фашистон гузаронда шуданд. Дар деҳаи Озодагон ҳамасола бахшида ба рӯзи ғалаба дар боғи шаҳидон бо иштироки васеи хонандагон, омӯзгорон ва падару модарон ҷамоатҳои тантанавӣ бо роҳбарии раиси ташкилоти ибтидоии собиқон Ҷумаев Абдуманон дар сатҳи баланд гузаронда мешавад. Аз ҷумла ба истиқболи 80-солаи ғалаба дар Ҷанги Бузурги Ватанӣ дар арафаи 70-умин солгарди ғалаба дар боғи шаҳидон ҷамоати тантанавӣ баргузор гардид, ки дар он раиси шӯро ва меҳмонон аз ҳукумати шаҳр иштирок карданд. Аз рӯи масъалаи дуюм раиси собиқадорони ҷангу меҳнати шӯъбаи маорифи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр Барно Ашурова ва муовини раиси собиқадорони ҷангу меҳнати шӯъбаи маориф Мирзоева Парвина баромад намуда, дар бораи омодагиҳо ба 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва 80-солагии Иди Ғалаба дар Ҷанги Бузурги Ватанӣ гузориш доданд. Аз рӯи масъалаи дуюм бошад, раиси ташкилоти ибтидоии Шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнат дар ҷамоати деҳоти Хурмӣ Ҷумаев Абдуманнон ва муовини раиси собиқадорони ҷангу меҳнат маҳаллаи сӯзангарони шаҳр ба музокира баромада, суханронӣ намуданд. Бояд ёдрас кард, ки дар ҷаласа намояндаи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр Шириншоҳ Нуруллоев иштирок ва суханронӣ намуд. Ҷаласаро раиси собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳр Облоқул Ризоев ҷамъбаст намуда, қайд кард, ки дар сатҳи баланд таҷлил намудани 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва 80-солагии ғалаба дар Ҷанги Бузурги Ватанӣ вазифаи муқаддаси ҳар фарди худогоҳи миллат аст ва афзуд, ки мо, аъзоёни Шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнат, ин санаҳои муқаддасро бо дастовардҳои назаррас таҷлил хоҳем кард, зеро асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ҳамавақт дастгиру ҳамдами собиқадорон ҳастанд. Гузориши Ғайбулло Муҳаммадиёв, Шоҳҳусайн Солиев. Бахшида ба 35-умин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ бунёди 36 иншооти таъиноти гуногун ба нақша гирифта шуда, то имрӯз 30 тои он сохта ба истифода дода шудааст. Дар шаҳри Панҷакент бахшида ба ҷашни бузурги миллӣ, 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, бунёду навсозии зиёда аз 1000 иншооти таъиноти гуногун ба нақша гирифта шуда, то имрӯз 508 тои он сохта ба истифода дода шудаанд ва имрӯзҳо дар зиёда аз 100 иншооти дигар корҳои сохтмонӣ бо маром рафта истодааст. Аз иншооти ба нақша гирифташуда як қисматаш ба ҷамоатҳои деҳот рост меояд. Хусусан дар ҷамоати деҳоти ба номи Лоиқ Шералии шаҳри Панҷакент дар асоси нақшачорабиниҳо бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатӣ бунёди 36 иншооти таъиноти гуногун ба нақша гирифта шуда, то имрӯз 30 тои он сохта ба истифода дода шудааст. Сокинони ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ шаҳри Панҷакент сиёсати пешгирифтаи Пешвои муаззами миллат, ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ҳаматарафа дастгирӣ менамоянд. Онҳо ин ҷонибдории худро бо саҳмгузорӣ дар бунёди иншооти гуногуне, ки бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба нақша гирифта шудааст, дар амал нишон дода истодаанд. Зеро аз 36 иншооте, ки ба нақша гирифта шудааст, аксарияти онҳо бо дастгирии соҳибкорон, ҷавонони банангу номус, шахсони хайрхоҳ ва дигар сокинони ҷамоат бунёд гардида, корҳо дар ин самт идома доранд. Мо бо боварии комил гуфта метавонем, ки боқимонда иншоотое, ки бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба нақша гирифта шудааст, пурра то 35-солагии истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон мо сохта ба истифода медиҳем. Яке аз иншооте, ки имрӯзҳо корҳои сохтмонӣ дар он рафта истодааст, ин беморхонаи минтақавии деҳаи Ғусари ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ мебошад, ки барои ҷойгирнамоии 100 кати табобатӣ сохта мешавад. Ҳоло корҳои хиштчинӣ дар ошёнаи якум ба анҷом расида, корҳо дар ошёнаи дуюм оғоз гардиданд. Бинои беморхонаи мазкур тибқи лоиҳа аз се ошёна ва таҳхона иборат буда, бо маблағгузории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд аз ҷониби ҷамъияти саҳомии кушодаи Асл сохта мешавад. Намои берунаи бино бо тарҳу услуби муосир сохта мешавад, ки дар баробари хизмат расонидан барои беҳтар гардонидани саломатии ҷомеа, ҳамчунин як гӯшаи деҳот низ обод мегардад. Гуфтан зарур аст, ки бинои кӯҳнаи беморхонаи мазкур соли 1937 сохта шуда, дар он айни ҳол 87 кас кор мекунанд ва ба талаботҳои имрӯза ҷавобгӯй намебошад. Ҳамчунин сохтмони кӯдакистон дар деҳаи Навободи ҷамоати деҳоти ба номи Лоиқ Шералӣ оғоз гардида, имрӯзҳо корҳо дар ошёнаи якум бо маром рафта истодааст. Тибқи иттилоъ, бинои кӯдакистон сеошёна сохта мешавад ва баъди сохта ба истифода додани он 240 кӯдак ба тарбия фаро гирифта мешаванд. Кӯдакистони мазкур низ бо саҳми сокинон ва соҳибкорони маҳаллӣ, хусусан шахсоне, ки маблағҳои барои ҳаҷ ҷамънамудаи худро барои сохтмони ин бино сарф намуданд, бунёд карда мешавад. Ман ронандаи эскаватори Волва, мана ронандагони деҳаи Навобод, ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ, бо дастгирии соҳибкорони деҳаи Навобод, мардуми деҳаи Навобод, мана мо ронандагони деҳаи Навобод корҳои техникияшро бо ягон бемамониат даст иҷро кард согем. Мо тасмим дорем, ки дар дигар корҳои ободонӣ бо техникаҳои худ хизматрасонӣ кунем. Ба таълими томактабӣ фаро гирифтани кӯдакон аз омилҳои беҳтар гардондани сифати таълим дар зинаҳои болоӣ дониста шуда, сохта ба истифода додани ин кӯдакистон имкон медиҳад, то кӯдакон барои рафтан ба синфи якум омода гарданд ва сокинони ин деҳа ният доранд, ки кӯдакистони мазкурро то ҷашни бузурги миллӣ, 35-солагии истиқлолияти давлатӣ, сохта ба истифода диҳанд. Аз дигар корҳои наҷиб ва иқдоми шоистаи сокинони ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ ин муфаршнамоии роҳҳои байни деҳа ва маҳаллаҳо мебошад. Бо мусоидати мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент сокинони маҳаллаҳои Меҳробод, Гулрез ва Ободони деҳаи Ғусари ин ҷамоат иқдом гирифтанд, то соли ҷорӣ 3 километр роҳи асосӣ ва байни кӯчаҳои худро муфарш намоянд ва то имрӯз 1200 метрро муфарш намуданд ва корҳо дар ин самт идома доранд. Мо то ҳол, дар айни ҳол, 1 километру 200 метр роҳро мунфарш кардем. Роҳи асосӣ 600 метр, роҳи байни маҳалла 600 метр. Нақшамо айни ҳол имсолаш ба 3 километр аст. Дар соли ояндаам нақши мунфаршкунии маҳалла дорем. Мунфарш намудани роҳҳо аз омилҳое дониста мешаванд, то баъди он бисёре аз мушкилоти сокинон бартараф мегарданд. Хусусан рафту омади хонандагон ба мактаб ва сокинон осон шуда, фарсудашавии қисмҳои эҳтиётии автомобилҳо низ кам мегардад. Сокинон фароҳам гардидани имкониятҳои мавҷударо барои обод намудани гӯшаҳои ватан аз соҳибистиқлолии кишвар, ваҳдати миллӣ ва сиёсати оқилонаву хирадмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дониста, ният доранд, ки дар оянда дар дигар корҳои ободонии деҳа, ҷамоат ва шаҳри худ саҳм гузоранд. Бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии «Пайғом». То барномаҳои навбатӣ саломату сарбаланд бошед.